расман муҳориба дар вазни нимёна байни Абубакар Нурмагомедов бо рекорди 17-3 ва Элизеу дос Сантос бо рекорди 23-7 рӯзи 3 июн дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай шаби 6 ба 7 май турнири калони UFC 288 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Алҷеймин Стерлинг ва чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сейхудо хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи довталабӣ дар вазни нимёна байни чорум рақами рейтинг Билол Муҳаммад ва панҷум рақами рейтинг Гилберт Бёрнс мешавад. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни 10-ум рақами рейтинг ҷангори бебохти ингушт Мавсар Евлоев ва 11-ум рақами рейтинг ҷангори амрикои Брайс Митчелл хоҳад шуд. варзигари бразилӣ Гилберт Бёрнс ки дар ин турнир зидди Билол Муҳаммад муҳориба мегузаронад, гуфт ки муҳорибаи онҳо чӣ гуна ба анҷом мерасад. муҳорибаи мо муҳорибаи 5 раунда хоҳад шуд, аммо ман Билол Муҳаммадро ба қатл мерасонам. ӯ зидди ман дар октагон 25 дақиқа тоқат карда наметавонад. барои ин кор ӯ ягон шанс надорад. аз ҳамин сабаб ман муҳорибаи 5 раунда талаб кардам. ман мехоҳам ки вақти зиёд дошта бошам то ин ки ин шахсро фавран шикаст диҳам, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Гилберт Бёрнс ва Билол Муҳаммад муҳорибаи 5 раунда шуда муҳорибаи довталабӣ хоҳад шуд ва ғолиби ин муҳориба бо ғолиби муҳорибаи Леон Эдвардс ва Колби Ковингтон вомехӯрад. ба фикри шумо дӯстон, Гилберт Бёрнс Билол Муҳаммадро фавран шикаст дода метавонад ё ин ки Муҳаммад Гилберт Бёрнсро ба монанди дигар рақибони худ манъ мекунад? метавонем фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ гуна ки медонед лигаи ACA дар ҳамаи вазнҳои худ гран-при ташкил карданд ки дар ҳар як вазни ин ташкилот ҷоиза $1 миллион аст ва аллакай ду ҷангори тоҷик расман дар ин гран-при иштирок мекунанд. Фаридун Одилов дар вазни ним вазнин ва Аъзам Ғафоров дар вазни 57 кг. айни замон сеткаи гран-при вазни 57 кг ACA ана ҳамин гуна аст. чӣ гуна ки мебинем Қурбан Гаджиев Имран Букуевро шикаст дода ба якду финал гузаштааст. ана Аъзам Ғафоров ва Вартан Асатрян боша рӯзи 11 август дар турнири ACA 161 вомехӯранд ва ғолиби муҳорибаи онҳо ба якду финал гузашта бо Қурбан Гаджиев вомехӯрад. Вартан Асатрян чемпиони пешинаи AMC Fight Night буда рекорди 25-9 дорад. Аъзам Ғафоров боша чемпиони пешинаи WFCA буда рекорди 14-3 дорад. дар группаи дигар боша Расул Албасханов Рисулбек Ибраҳимовро шикаст дода ба якду финал гузаштааст ва дар он ҷо ӯ бо ғолиби муҳорибаи Азамат Керефов ва Аскар Аскаров вомехӯрад ва баъд ғолибони ин муҳорибаҳо дар финал барои камарбанд ва $1 миллион меҷанганд. ва чӣ гуна ки мебинед дӯстон, барои Аъзам Ғафоров конкуренсия хеле сахт аст. қариб ки ҳамаи ин иштирокчиён чемпионҳои пешинаанд. Вартан чемпиони пешинаи AMC Fight Night аст. худи Аъзам Ғафоров чемпиони пешинаи WFCA аст. Аскар Аскаров чемпиони пешинаи ACB ва ҷангори пешинаи UFC аст. Азамат Керефов боша чемпиони ACA аст. ҳамаи ин ҷангорон таҷрибаи хеле калон доранд. аз ҳамин сабаб муҳорибаҳои онҳо хеле конкурентӣ хоҳад шуд. аммо ба ҳар ҳол мо ба Аъзам боварӣ дорем ва албатта ки ӯро ғолиби ин гран-при дидан мехоҳем. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор гуфт ки муҳорибааш зидди Майкл Чендлер охири тобистонӣ баргузор мегардад. оиди ин чиз Макгрегор дар твиттери худ хабар дод. бояд гуфт ки ҳам Конор ва ҳам Чендлер айни замон дар хатти мағлубиятҳо қарор доранд ва барои ҳар дуяшон пирӯзӣ хеле муҳим аст. ҳамчунин бояд қайд кард ки онҳо мураббиҳои мавсими нави шоу The Ultimate Fighter шуда буданд ва аз рӯи хабарҳо дастаи Конор Макгрегор дар ин шоу пирӯзӣ ба даст оварданд. акнун танҳо муҳорибаи худи мураббиҳои ин шоу, яъне муҳорибаи Конор ва Чендлер мондааст тамом. ва чӣ гуна ки мебинем аз рӯи суханҳои Макгрегор, ин муҳориба метавонад ки охирои тобистон баргузор гардад.
аммо дӯстон аз тарафи UFC ин муҳориба ҳоло расман эълон шудагӣ нест. Ҳамчунин макони гузаронидани ин муҳориба то ҳол маълум нест. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.